Ҳастед, Аллоҳ хайр. Саломатитон соза. Чӣ ҳол доред? Мушкилои моро осон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Хуб ҳастӣ, бачаҳо? Тинҷи, нағзе, коротон хубанд? Чӣ ҳол доред? Ҳама нағз, ҳама хуб. Аллоҳ баракатон диҳад. Алайкиссалом. Фаридун фурӯхт. Фаридунро намедонам, бародаро. Мо аи ситуация дурем, мо намедонем чӣ гап буд. Ба қадри имкон, иншоалло, бурду бохт аз ҷониби Аллоҳ аст. Мо аз дур гап мезанем, шиштагӣ дар креслоҳомо гап мезанем, дар ҷои кор шиштагӣ. Мардако меҳнат менанд, заҳмат мекашанд. Ӯ соперникҳо ёрам, мақсад, ягонта парчуган ё ки ягон бомжи қади раҳ нестанд, ӯ ҳамаш метавонанд. Мега мух часпондӣ, безеб шудем. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Бале, 2-3 рӯз саломатии ман хуб нест. 3 рӯз шид, настроениям хуб нест. Чӣ бигӯм? Дурусттараш, чӣ гуфтанам намедонам. Алҳамдулиллоҳ, хуб ҳастӣ, пазибу. Ассалому алайкум. Ҳаҷ хел аз Россия раванд, мераванд. Дар ҳамин канали ман буд, рӯи Саид Замзам умра бинависед, номрошу охири 1673 мебурояд, занг зане аз номи ман, иншоаллоҳ, мебаранд ту. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад. Дига на лайк ту мегум, на ҳечи, на лайк бимонӣ, на ҳечи. Мегӯй, дар рӯям экран ду бор бизани, лайк шава, сад гап мезананд талбандаи то шумо кор. Салом, бобои Лангарӣ, дар Москва як инвалид бепо территорияте зан, ҳама каса биёен, видео снимать кунен, мо помощь пока намепурсем, инвалид аввал видео кунен, инвалид террорист мешавем. Нафаҳмидам. Ассалому алайкум, бобо ҳоҷӣ шери Аллоҳ. Айби муҳотай не, айби муҳо несте, бародаро, муҳо ҳеҷ проблема надоранд. Зиқиам причина дора, близкиёе ҳастанд, ки намефаҳманд, удар мезананд, зарба мезананд. Як чӣ бигӯм, бародаро, як дурусттараш ба лавзи кӯчагӣ бифаҳмонам, деҳотӣ, қишлоқӣ бифаҳмонам, шумо фаҳмед. Мисол мегем, ба нуки кӯҳам мебурой, то ҳамон нуки кӯҳа расидан чанд бор хато мекунӣ, пота дар рӯи ягон санг мемонӣ, мелишпӣ. Яъне дар ҳаёт хатоҳо мешаванд, аммо зато ту ба ҳамон целет мерасӣ, ба ҳамон нуки кӯҳ. Агар барои як чикричинӣ равӣ, барои ягон мақсад, ба қорш мегем, ба қорш равӣ, барои ҳамин чизо ки агар ки равӣ, то уҷара чанд бор меғалтӣ. Ҳаёт ҳамин аст. Чӣ қадар хубӣ менӣ, нағзӣ менӣ, аммо дар ҳаёт ягон хатое мекунӣ. Пас ин инсон бехато намешавад. Падари одам, падармо, бобомо моро хато кард, хато мекунем, баъд ҳамаи ӯ хубиҳо нодида мешаванд. Хайр аст, алҳамдулиллоҳ, ҳама хуб, алҳамдулиллоҳ, шукри Парвардигор. Ба он хотир, бародар, нодида мегиранд ика хубиёра. Ана зиқиш дар ҳамин аст. Набоша, ҳама хуб аст, алҳамдулиллоҳ, ба ҳамаш. Парвардигор ҳамаи моро барои ҳидоят кунад. Метро Царицына. Сейчас поищу. А так ҳама хуб, алҳамдулиллоҳ, ба ҳамаш. Ҳаракат кунед, ки ҳами хубӣ ту ба як кас намераса, залал насунед. Овоз ҳаста, чӣ хел? Мегӯм, ку ҳами ҳаракат кунем, ҳами хубиму намераса, Развернитесь, а затем залал поверните нарасонед, направо. дӯстони азиз, ба якдигар, ба ягон мусалмон, ба ягон муҳоҷир. Алҳамдулиллоҳ. Қариб занам шуд. Салом. Шафтолу нагӯ, шафшаф нако. Ана аму шафтолуша гуфта намешавад. Просто гуфтан чи зиқи, ҳаму зиқия гуфтам, ягон чи нест, алҳамдулилла, ҳама хуб аст. Ӯ одамое ки дидан ё мебинанд, мо чун медонанд. Мегӯм ки Аллоҳ лаънат кунад касе ки нигаҳ кунед, агар мусалмон ин ҳамҷа биё ҳама мен як савол метим, ҷавоб метим. Туғри ҳама мусалмонем, ҳамҷа моро тамошо дорем. Ҳо ё не бинависед, тамом. Хейтери, дӯстми, душманми, бародарми, хоҳари, ҳамҷа ҳама мусалмонем, ҳо ё не бинависед, тамом. Алейкум салом. Ҳо ё не мусалмонем ҳама дар инҷа эфир шидагӣ? Через 50 метров поверните направо, а затем поверните Ҳо ё налево. не бинависед. Маршрут перестроен. Поверните направо. Алҳамдулилла, инҷа ҳама ҳо навишта истода, туғри? Ҳама ҳо навишта, машааллоҳ, машааллоҳ, беҳтарин. Ана ку як чи мегӯм, алҳамдулилла мусалмонем, алҳамдулилла мусалмонем. Хуб, алҳамдулилла мусалмонем. Мусалмон бояд мусалмона бовар кунад. Дар раҳи сафарҳо ман фақат ман ҳамин гапа 100 бор гуфтам, оправдать намекунам. Через 100 метров на светофоре Баъзе поверните чизҳое ҳастанд ки улицу Борисовской мезананад, горы. Гиря карда наметунам. Мелатат мекунам, мега гиря наменид. Шунидӣ? Хуб мегӯй. Яъне мирдаи лел набагардан мегирем. Як гап мегӯм, ман мусалмонам, мегӯм ки Аллоҳ лаънат кунад ки ҳақ я масҷида, ҳақ я маъюба, ҳақ як пули колияра, ҳақ я ниёзманда, ҳақ я мурдара хӯрда бошам. Аллоҳ лаънат кунад хирандара ва Аллоҳ лаънат кунад чи? Таҳматчиша. Ман ҳами дута Поверните ҳамин налево. Мусалмон бояд ин ҳамин қадара бифаҳма, ҳамин қадара бифаҳма. Ин ҳамин чиза бояд шумо дарк кунед. Ин лаънат кардан ин кори шӯхӣ нест. Лаън гуфтан. Фаҳмиде бародаро? Мегӯм Аллоҳ лаънат кунад хирандара ва Аллоҳ лаънат кунад ки хиёнат кунад ва таҳматчиша. Ин ҳамин қадар гуфтагием бародар. Ман гапи зиёдтӣ нагуфтам. Барое ки ҳар як кадми агар як хелиё ба зану фарзанд қасам бихӯрӣ, ин инсоно ҳамин намехостагӣ намефаҳманд. Аммо мусалмон бошад, дар ҳамин қавл гуфта мусалмон мефаҳмад. Ба он хотир Аллоҳ ҳидоят кунам. Тамом бародаро. Э ман комментариҳо ҳастан будани хейтерон будан мемонанд, мо аҳамиятшо наметиҳем. Аммо барои шахсое ки понятно, шахсое ки мефаҳманд, ине ба ину шахсҳоро ман гуфтаистам бародаро. Бале, ҳиҷома кор кардаист бародаро. Ҳиҷомаи мо аз соати 10 сар то 10 шава кор мекунад. 2500 рубл бародаро. 2500 рубл. Бале, занонарам ҳастай, мардонарам ҳастай. Ҳамуҷа яъне ки отдельно ҳастай занҳора занҳо, мардора мардҳо, бочка ҳаст, фитобочка, массаж, ҳамаи шароитош хуб ҳастанд. Бо номшу навис, ҳар нафаре ки ҳиҷома меояд, бо номаш дар варақча навишта мешавад иншаллоҳ. Ва чӣ кор мекунем? Парвардигор рӯзиш бига, ҳаҷи фарзӣ меравад. Фаҳмиде бародари азиз? Омин. Ягон кас ягон каса на мошенникӣ кардай. О Исматулло Ҷураев, о инсон ту дурӯғ мега, вай ҳеҷ ка ҳеҷ кара сурат нагирифта. Ин чизо дурӯғанд. Ягон кас чӣ мегӯянд? Туҳмате дар ҳаққи мо ба зану фарзанд қасам хӯрда, туҳматем бародаро. Ман хабар карда будам, як хатогӣ дига мекунем, қори қатъи мо паси экран гап задем, нумша нагирам, ки ман аз зарма сурат гирифта Исус кара, вақти паси экран гап задем, гуфтем як хатогӣ дига мекунем, видеота мебарам. Яъне ки аҳли илм ман намехоҳам ки чикор кунам, удар бизанам, барое ки мо мусалмонем, бояд ҳамдигара удар назанем. Мо аҳли илм агар пас бизанем чӣ мешавад? Ҳамаи сабаб мешавад, шояд 4-5 касе ҳозир ҳаҷ рафта истода, ман видеоша барорам, баъд чӣ мекунанд? Шояд дигар бовар накунанд, нараванд. Ман намехоҳам рӯзи қиёмат Парвардигор ай гиребони ман биқапав бига ки ту сабаб шудӣ чанд кас ай ҳаҷ биёимун, мисоли гап, ё ки аҳли илма душном карданд ва он хотир. Мо ба худо қасам кор надорем. Мо қатъи вай темара пас экран киштагим, кореш надорем ва ёрам кор надорем. Ман хиёл мекунам, ки мо ҳамдигарро фаҳмидем, иншааллоҳ. Абдулло, Аллоҳ ҳидоят кунад. Боя Фаридун фурӯх не ё тӯҳматан дар ҳаққи Фаридун, бародаро. Вай инсон дар уҷа бибинед, ду раунди аввала хушрӯ бозӣ кард Фаридун, хушрӯ ҷанг кард, аммо чӣ сабаб шид, ки вай дигар поли диханиш маҳкам шид, я худо медонам худаш. Алҳамдулилло, сози тенҷи, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Ман мошин надоштам, бародаро. Мошинам як 20 рӯз шид. Мошина, алҳамдулилло, гирифтем, 20 рӯз шид. Мошина бобои лангарӣ гирифт. Ассалому алайкум, соли тенҷи, брат. Саломат бошед. Алайкум салом. Куҷо номерот, ай куҷо биёем ба ба ҳамон корхона занг бизанед, бародаро, 93 93 хати. Салом, чӯ Фаридун угрожать кардиян? Ки угрожать карда Фаридун? Ай гапо дурӯғам маззат ҳастай нестай? Бояд 100% фурӯх. Охи, кӣ мефурӯша боя? Ман намедонам, ман ягон чизи уҷара намедонам. Манам амраи шумо тамошобин будам, эфир кардам. Ҳама мехост, ки бибра, ғолиб шавад, даст боло шавад. Иқа мардум пул дода буданд, иқа мардум болельщики рафта буданд. Аммо ин спорте, бародаро, ин чиза бояд бифаҳмед. Фаҳмидӣ, бародари азиз? Ин масъаларо ман намедонам, барои чӣ иссаро шуд. Бародарон, мо як масъалае, ки мо нав худмо блогерия ёд гирифтем, нав тарзи сухангӯия ёд гирифта истодем. Ин бародар нависа, чӣ ба қадар ҳам ҳақорат душномон мекунанд, ту бас намекунӣ? Ин мардуми мо баъзеш, ҳамаша дар назар надорам, шахсое ки аз ақл бегона ҳастанд, муллоҳорам ҳақорат мекунанд, президентам ҳақорат мекунанд, уламоҳорам ҳақорат мекунанд, маълиморам, ҳофизорам, реперорам, любой каса ҳақорат мекунанд. Дар ҳамаи видеоҳои ягон кас буд, дар ки ҳақорат нест? Аммо ӯ шахси ҳақораткун шахси бадтарин аст, пасттарин инсоне, ки рӯзи қиёмат, иншоалло, ба ҳар як калимааш ҷавоб мегӯяд. Фаҳмидесӣ? Салом, бобода. Салому алейкум, бобоҷон. Ман дар масҷиди Сафонова будам. Бисёр каломи зебо дар ҳаққи тамоми ғарибон дуо кардам. Аллоҳ ҳидоят, Аллоҳ мададгор. Саломат бошед. Манам хеле дилам мехоҳад, ки ҳамин шахсҳое дар иҷа гав мезананд, бираванд аз наздик як бор ҳам масҷид даранг, ям бародар кадме аст бибинанд, як бор ҳам масҷида бибинанд, баъд меоянд, фикрошо ҳалш мешавад, иншоалло. Фаҳмиде, бародарам? Омин, саломат бошед. Ба ҳамон хотир як бор бираванд, аз наздик бибинанд, суҳбат кунанд, бибинанд, ба ҳамон Через 300 метров халқи ҳамун держитесь левой Сафонова полосы, а ҳамсуҳбат затем шаванд, поверните налево. Баъд мефаҳманд. Я ҳеҷ гуфтан мегиранд, ҳатто метарсанд, ки чор панҷ кас чанд як бор хезан биранд. Салому алейкум, акай Мирали, сози тенҷи, коро хубанд, Аллоҳ баракат диҳад. Сози мегум, ҷавоб намедиҳ, бахшиш. Салому алейкум, Содиқ. Поверните налево. Ба қадри имкон зарулом ҳаракат дорам ҷавоб гум. Алейкум салом, дӯстони худо. Мегум, СВО дар кор ҳаст ё не? СВО чия, нафаҳмидам. Ҳоҷиҷон, шумо дар кадом метро? Мо дар метрои чием? Но метрои Люблиноем, ай выходи 6 меброем. Метрои Люблино, ай выходи 6 меброем, мо ҳамҷа дем, бародар. Биё, иншоалло, ҳиҷомам ҳаррӯза кор кардастем. Анис чӣ хеши, ҷавоб дӣ. Анис Впереди саломатиш камера хеле патрул. барқарор шуда, алҳамдулилло. Хеле барқарор шуда саломатиш. Мӯи сар қалбакӣ нест, мӯи сар полный бурмадааст, иншоалло. Ҳолиам як ҳафта, 2 ҳафта баъд га полный ғавс мешавад, то иҷора мешавад. Сабр кунед. Номро 937 733 93 93 номромон. Через 600 метров держитесь правой полосы, а затем поверните направо. Фаридун боша нафурӯхтааст. Намедонам, ба гуфти ҳамун чоченде, ҳамун экспертҳо гап задан ҳамунҷа чи аст? Диханш рисида, диханкаш. Баъзе бойҳо да я диханш рис мешава, баъд бо кушода мешава ку. Ҳамин қатака бурҷон светофор мода мебинем. А? Поверните направо. Намедонам сам. 31 минут бас. 31 минут пас. Чи? Як иҷрои сарои. Одам одам это ки? Телефон, телефон шумо рафтиш? Як бор нави бардо. Як бор нави бардо. 937 733 93 93, бародаро. Акай Фаридун чӣ ба хикат? Акай Фаридун дихан. Баъзе бойҳо да мешавад, як дихани дуруст мешавад, бо дуюм дихани ҷӯй мешавад ку. Ҳамин рӯз шида, ба гуфтегӯе ки рӯз шида, аммо сабабаш дар чӣ буд, я худо медонад. Шоҳзамони Фархорӣ. 300 Алло. метров. Держитесь правой О, полосы, Ахмад. а затем поверните направо. Чанд одам дорӣ? Не, занг зададӣ, ченҷи бояд? 31 минут баъд мерасем, иншоалло. Хуб. Мега. Ду нафар. Акай Шоҳзамони Фархорӣ, ссылкаро роӣ кардам, ба ссылка қатъи будро суҳбат кунем. Шоҳзамони Фархорӣ як одами даркорӣ. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Салом алейкум. Алейкум салом. Шоҳзамони Фархорӣ як одами даркорӣ. Хеле акам. Яки хуби созӣ, шукри Худо, ами баъди тавба мӯи сарат бисёр хирсанд шидим, ами крас Красавчик. ҳамон мужской шохи мақсад. Яъне Тенҷи. ришам, мӯи сарат беҳад хирсанд шидем. Ҳоли баландтар шава, ба хушу мешава. Короч хеле, акаҷон. Алҳамдулилло, хубам, ҳар як наворта ӯ корош фақат дуо дода гаштем дар ҳаққат, бобоҷон. Ҳозираша бо 5 ҳамун як кор мондагие ки ӯ кору қаб нест, ҳамун бояд масъала додараки дигарид. И сир карда кофтестам, соатча кофтестем. Аюба Иншоалло. мегӯ. Задам буда панҷам Файзобод ахидам, дар Мискинобод меган, ҳамун ҷамара. Гуфтем, хайр, бигардем, мешинем, бо гапҳоро мезанем. Ман мақсад кор буд, ки хайр, майли, гапҳо мешаванд. Ҳами худат вақте ки ба ягон сухан аҳамият наметиву ҳами дили тоза софай ку. Ва ё иншаалло бахшиш мепурсанд, ташвиш нашам. Бадаги ҳами соат дора ҳар як кори дино. Дигар саломат, хубай? Алҳамдулилло. А як чизе ки дарак надорӣ, дар ҳаққи туҳмат мекунанд, ин хеле дарднок аст. Ин дард шахсе мефаҳмад, ки дар сараш ҳамин бало омадагия. Аммо иншаалло шахсое ки ин дарда ба сар меоранд, ва ё Аллоҳ дар ин дунёро нишон метиҳад, дар қиёматам. Бале, ман шахсан ҳами фикр дар тарафдорам, ки вақте дар ҳаққи ҳамаи подшоҳ ҳам ғайбат, дар ҳаққи ҳамаи донову нодуну гуфт, ҳамаи соҳада ҳамин ман агар бишнавам як аз гап, баръакс, ҳамун одами гапёра намемонам, дием хирсанд мешавам. Ҳамин як чиз шу мегум: ҳар чи ки шунавиден, хато нашунавиден. Дар ҳаққи мо гуфтагӣ гапҳо ростанд. Анамуе ки гуфтааст, бечора рост мега, ҳамун дидааст амали гапу кори мора, чизе мега, шумо ором омона. Яъне дурустае ки гуфтааст, гуфта ҳеҷ зиқӣ кардан дар кор. Не, зиқӣ накардем. Чизе ки шумо дард. Сабр карда истодем, сабр карда истодем. Ҳамиқа гуфта истодем, сабр карда истодем. Иншолло як рӯз не як рӯз дигар нагуфтест. Иншолло ӯ дигарон меган. Ман як барои бобоҷон ҳами хид саркардагӣ ҳам нумоеро мегирем, ки нумои ками тоҷики хидмонанд. Як акай лангари тай доим см гуфт, ман см Шариповичам, айма се Саидов Мусо Шариповичай, см Шарипов. Мақсад ҳам ҳам Аюба ҳама шуда, ҳамагӣ як сухан гуфтанием, ки ниҳолчаи майда ниҳолро бишонанд, ки номи ҳамун ниҳол сулҳ боша. Ӯ навниҳолакое ки кина ва адоватанд, ӯро бикананд ами рӯи замин, дар ҳар ҷое ки зиндагӣ доранд, чи дар Москва, чи дар Тоҷикистон. Э дӯст, ҷаҳон мо як нафасем, оташи га гулем, га хору хасем. Ҳарчанд вафо надора ин дори фано, бояд ки ба қадри дигар мо бирасем. Бояд ки дили ғамзадаи шод дилро зибад бахт озод кунем. Бар кандани замин як навданиҳоли сулҳ бунёд кунем. Акай, бачаҳо, духтаре ки савол додест, анози ку ҳамин биё хидма, ба дигар вақта танҳоӣ гап занема. Масъалаи ҳамин саволро як хелеш саволо додестам, як хелеш барои бемориш, барои мисол наму ҳиҷомаву чизо. Худо ҳамеша нигаҳбонат бошад. Дар ғами халқи камбағалам аст, дар таърифу тавсиф ва дар пуштигирии ҳукумати пешвои муаззами миллатам ҳастӣ. Дар ҳамаи мақсад ҳама банда хато дорӣ, масъалаот. Офарин, ватандӯст бош, ватантам дӯст бидор. Кадом душмане ма ғараз душманит кард, ҳамура мадоро, ки гуфтаи Ҳофизи Шерозӣ, иши ду гетӣ тафсири ин ду ҳарф аст, мега: бо дӯстон қувват, бо душманон мадоро. Бо дӯстон меҳрубонӣ, ки душманонро ҳамин хел хубие бикӣ, ки изо бикаша, шарм бидора, баргашта дӯста шавад. Гап не, мо тамошо мекунем ҳар лаҳза, гоҳ-гоҳ хабар мебуром. Аллоҳ хайрат. Шоҳзамони фархорӣ, як одами даркорӣ. Аллоҳ хайрат, акаҷон, ҳаракат мекунем, ҳаракат. Мекунем дар соли нав ҳама блогерро мехоҳам оштӣ бикунана, ягон миллати дигар набина, ки як блогери тоҷик ба ягон тарафи дигар блогер. Шахсӣ надорам, ҳама шери нарам, ҳама шери нарам. Тамом, чиз надорӣ, дили ту. Ба ягон бародарам, ягон зот. Ман ҳамин бохтарида қатъи Аюб оли хучуда тоқагида пешниҳод мекунем, ки даст бигиранд, якдигарро сафед кунанд, гапҳои хуб бизананд. Ҳардуш бачаи хуб. Аюб ама хислатша намедонам, Аюб ама хислатша намедонам. Бохтари шери нара, ӯ мардак ҳамон чою намакша хӯрдагим, вай ман аз наздик. Мезанам, маълум гап. Бохтари шери нара, ягон чи надорам, просто шахсе вай намедонам, намедонам. Мақсад бохтари мара шунавидест. Бохтарӣ Не, нест, ман Бохтарӣ гап мезанам. Не, даиҷа нест. Ҳар Даиҷа номи нест. Мегум, Бохтарӣ номи падар ё модар ё зани Аюба мегира, ҳамаи тамошобин мисол мешавад, вагарна Аюб дар рум гӯаш гуфт, чизе Аюб мега, аҳамият нате, ти қадар шоири худай бе Даиҷа Аюбам нест. мисли Бохтарӣ даиҷа Будро. нест. Не, Бохтарӣ даиҷа нест, просто мегум ку. Не, мебина, мегум, мебина, тамошо мекуна ба. Вай касе ки вай намедуна, нуну намакша нахӯрда, кати вай нашитай, ҳар чиз мега, не ки ӯ мардака ман медунам. Вай ба касера хубӣ кина, ӯ мардак хубиша намеброра, гам намезана. Яъне ки мо ба фалония хубӣ кардем, дар фалон ҷо, мисоли гап, 5 сум, 10 сум. Гуфтам ки ҳами Аюба ёрдам кардааст, хубиёшам гуфтам. Аюб бояд дар ҷавоб ҳам яке Аюб мумкин сархишиш ҳами сухана бга, падару модараш ганда нест, ҳама дидум, шуай пеш инсонои хубанд, фақат ё ёшигарӣ мекунам, хеле ким чи дора, худаш нағз медуна ки ман арушам немегум, дар тоқагишам инами кестааст, камтар мақсад камӣ мекунада барои чӣ гуфтанаш. Сини соли чӣ? Ватандӯстай. Вай ҳам прическаш мечаспине, соз мешавад. Касе ҳаме акайҷа ки бобоҷон ҳаме дими зашер қаҷамбас кал биди хидит кали кам, мо бо кали хубтаракм, иншоалло. Агар касе нимкола калай, корош нимкола ҳалай, касе полный ход калай, любой корю ҳалай, кали праш ҳаминаш болам ҳами қафои сарму чизе доранд. Алло хайр. Бохтара салом, Бангара салом гӯ, эсем салом бугӯ, ҳамаш бачаҳои хубанд, фақат ҳамин сулҳ мо мехоҳам ки тул кунен ҳамакада, тамом, хеле хита намегум, бегуфтани мо сулҳи хита гап намезанам. Бачаҳои хубанд, иншоалло, бачаҳои хубанд, лангаришам, бохтаришам, касе ки дар намахӯрданд. Чаро ки тоҷик блогер, суханои хуби шуморо интизорем, ҳаматуну ҳама поям бачаҳое ки мезананд. Худо ватанмон тенҷ бод боша, аю давлатое ки мебинем нотенҷ, худо нигоҳ бидорад. Ман миқа гапай, ман миқа, ман сад борҳо мегум, миллион борҳо мегум, ки давлатҳои абарқудрат ҳастанд, давлатҳое ҳастанд, ки чӣ қадар миллиард миллиардҳо доранд, нисбати ватани мо чӣ қадар плюсҳо доранд, аммо ноороманд. Ҳамин шукрона кунем ба худо, ки тамоми аҳли байму хеш таборму худму ҳозир сери пуру орому обод ҳастем. Бояд мо ба худо ҳами ан мия шукр кунем. Ин нотенҷигиш кори хуб нест, нотенҷигиш кори хуб нест, кори хуб нест, кори хуб нест. Мега, ҷанг дар ду ҷаҳон хатар дорад, сулҳ дар ду ҷаҳон лашкар. Турсунзода мегӯ, беҳтарин сухан ки мақсад ҷанг набоша, фарқ надора, камбағал бой мераса, ҳамун камбағал бо меёва, ба деҳқониш меёва, таксичи ба блогер ба блогериш. Ҳозир ҳами ки айдои падару модараш беҳтарин ҳам аст дар давлати худмонам, хориҷа ҳама бо метаванд ки ба қувват ҳам ҳаст, ай дӯстошо дида салом ки Трамп ҳам инсони хубан, салом мекунам ай дастои дигаро ки сулҳу салоҳе ки ҷаноби олӣ овард, пешвои миллат, бояд 500 сол дига миллати форс тоҷик бача таваллуд ранги пешво дига таваллуд. Хай, бигзор баъзеҳо ҳақорат мекунанд, ки шумо чӣ тари чӣ мекунед, дорӣ мекунед, чикор мекунед. Хай, дар баъзе вақт мегӯяд, бихоҳӣ аз зиндагӣ бурд, кар бош, кур бош, гунг бош. Боқимонда ҳамаш иншоалло боша. Акай бобоҷон, доим мегӯй ки бародаро, шукрона кунем барои ватанмон, ватана дорем худмо, мегӯй, ман гӯш мегирам гап. Ҳамин гиёву дарахту зимину осмон як сангиш ба номи худо қасам, бовар кун, санги оддии қадираш ҷавоҳироти дигар давлат боло. Мо ягон чиз намекунем. Набояд ки ё ватанна санг занем, ё худи ҳамун ватана, ки дарахт, саҳрову дарёму Тоҷикистона баъзеҳо чап мефаҳманд. Мисол, ҳозир ма дидестам, Афғонсурияи урузина баҳсу мунозира шудам, гапҳои фаршивӣ мезананд, блог тараф гап мезананд, ҳастанд ба чен бароям хучун хуб. Дар ватани мо беҳтаринаш ҳамея, ки тамоми Помириву Бадахшон, Хуҷандӣ ва ҳама эълон кардани пешво чандин сола, ки дар Москваам ҷуранд, ба якдигар дар ҷура. Солҳои пеш додари худш акахша мепаронд, як ноҷои вовшигиючӣ гуфта, бемаъни гапи. Эй ҳамватанони ман, парешон нашавед, чун бехирадон ҷоҳилдон нашавед. Ин ҷанги ҷадал васвасаи шайтон аст, ба васвасаи шайтон нашавед. Дур кард, сулҳ шидааст. Андара фарзанди ояндара фикр кардан дар кор, ки ба ҳамин сулҳ то ахира зиндагӣ кунанд, ризқ рӯзира. Подшоҳ як мехӯра ё миллион, мискину вазиру дигаш як донаи гандума чизе додааст. Бои камбағал дунё то ба қиёмата меравад. Ҳар каму беше ки қазо ҷилва, як сари мӯ кам нашавад. Аз пайи рӯзӣ ҳам он чи насиб аст, кай афзун хӯри. Шайхатор мегӯяд, зинда бош, ака ҷон. Се бор хархиш мепорам, хайр бугум, бо савол дод ё хай гап задам, сакта майла гӯш. Гуфтаниам, ки то замони фархорӣ як шоири дар кори. Аллоҳ баракатат диҳад, Аллоҳ баракат диҳад. Сарбаланд бошӣ. Сарбаландӣ гар бихоҳӣ, ба ҳама якранг бош. Фаҳмитане? Қоли рангии худ зери по зери по афтодааст. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад, Аллоҳ ватани моро обод кунад. Маърифат дорӣ, илм дорӣ, шуморо ҳурмат. Аллоҳ ҳамаи моро. Дуогӯ бош, ҷони ширин, дуогӯ бош. Майли, мо бо шумоем, гап нест. Дуогӯ бош, бародарҷони азиз, худованд хайртон тиҳад, Аллоҳ баракат. Диромам биромадан блогери ба қуввати даст ҳама бачаҳом дар Дубай, дар ҷоан ёрдамчӣ нест, агане. Майли, саломат бош. Ҳамиҷара ҳамиҷа нест кардан. Ҳозир ҳамиҷа нестш мекунам. Сурат. Хуб, бародари азиз, ҳозир мо як ҷо омадем, метро Царицыно. Ҳозир як лаҳза. Бачаҳои азиз, ҳозир ман эфир медорам, яъне ки дурусттараш метро чӣ, ман дар эфир, бародаро, ҳозир медорам ҷои телефонфурӯшӣ, нишонту метим, чӣ хели телефон истароҳанд, ҳамаша мебинем. Ҷанҷол шуд. Кали бенамуд, ира ай куҷо ёфтӣ? Ман кал нестам, дигар мӯ дорам, бачаҳо. Кал худат, кал худат, кал дигар ман нестам, бародаро, кали тамом. Медонам, мегирем. Сиёҳам ба фирма. Хуб, я бародаро, метро Царицыно, панҷум выход ша, панҷум выход ш ки омадем, ҳам хел торговый центр меша. Инҷа чойхонаи ҳалолам доранд ва ҳамҷа чой, инҷа ҷои телефонҳоанд, бобоҷон. Хуб, бародаро, ина, бародаро, тамоми намуди телефонҳо дар инҷа ҳаста. Ина телефонҳои арзон. Ҳозир ман рақамҳошо мемонам, буред, тамошо кунед. Ина тамоми намуди телефонҳо. Телефон бипурсам, бародаро. Бре битро. Телефони чанд ина тамом тамом T-Mobile 0101, бародаро. Ина держатель ҳамаш ҳастай, бародаро. Тамоми намуди телефонҳо. Хуб. Салом. Бе салом ку. Уса гарм нагу на та. Не, не. Да эфирам. Хуб ҳастӣ? Красавчик, хеле. Салом алейкум. Ё сарта нишон тим, рута нишон тим. Бачаҳо, ина бачара мӯ часпондаги, ай инаҳа. Ина ҳама ин мӯҳои нава. Хуш ба ҳолат. Чӣ кардӣ? Оҷи, оҷи. Красавчик шидим. Чиё дорӣ? Бача, чиё дорӣ? Назар стенҷи корохуман. Ик сари циное, бародаро. Чиё дорӣ, ака? Хуб ҳастӣ? Тенҷи назир. Не, иштиёи тамом ҳаминҷа телефонҳоро нархошо пастестиям. Телефонҳоро нишон дастем. Бобоҷони прическа. Мӯҳ дидӣ бурма? Ол калум шаба. Оли о чумоли бурма дес. О рех бурма. Рех бурма. Чӣ хел вайфай ди? Чӣ пас кушашида? Шумо бошад. Красавчик. Бовар кардӣ, ака? Ҳо, ҳо, бовар, бовар, бовар. Чикориш ме ту му ту прическа дорӣ ту? Бачаҳо, телефонҳо чанда пурсам? Телефони хуб, хуб. Хуб. Телефони чанд? Ака, iPhone 14 Pro Max чанд сумай? iPhone Pro Max 14. 14 Pro Max 128 77 ҳазор. 128 77 ҳазор. 256 80. 258 256. 256 80 80 ҳазор. iPhone. Ҳамун ҳамун эфир да бинависед, ҳамун YouTube да номротуна. Бо чанда пурсам, бачаҳо, телефонҳо чанда пурсам? Безад по карте 200. Не, бародаро. Ине чехоло, чехолои телефон. Ина, бародар, тамомаш ҳастанд. iPhone 13 сколько стоит? iPhone 13 чанд сумай? 38 38 40 ҳазор. Nokia Beeline чанд сум? Пулай? Nokia Beeline бепул. Я телефон мегира бепул. Чиз дора? Зато аз но ам но дам номра бинавис даму тай чӣ да эфири ман. Охи модератор нестам. Я телефони ти ман бинависам худам. Эй, YouTube дро бинавис иҷа. Да YouTube бобоҷон 88 бидро. Иҷа СМС нависта намешавад? Да иҷа намешавад. Бинавис шох ба сайт не YouTube навис. iPhone 16 Pro Max дорем 256. Чанд сум? 130 ҳазор. 130 ҳазор. 128 ҳазор ҳам мешавад аз номи бобоҷон бо. Дар ин YouTube ман аккаунт надорам. Як аккаунт дорум, биёре бинависем номра, ҷавоз гаранг мекунанд. Бародаро, ҳозир ман нишонтон месм. Чӣ телефоне дар кор то навис, гап занед. Бобоҷон ю. Ака бобоҷон, то Бобоҷони прическа мешинӣ. Обод бош, бародар. Абду, Абду, саломат бошӣ. Ту чӣ талбидастид, ака? Ман ҳеҷ наталбидастидам. Не, шуморо намегӯяд. Калсозӣ кал диёна кал наги. Samsung 24 Ultra, 24 Ultra дорӣ? А, аст. Чанд сум? 85 ҳазор як раз бояд аз сайт мезад. 85 ҳазор ай. 24 Ultra. Пачка. Пачка. Нав. Слушай, есть вот такой чехол, ну, другого цвета. Если Это какая модель? 13 Не, это эфиром. 13. Хоб, хоб. Ассалому алайкум. Самсунги А50 нав мерава. Оли аввал се чорта як бинавис. Э, ёки МММ бинавис. Чорта, чорта М бинавис. iPhone соз яка А55 чанд сумай? А55 чанд сум? А55 12 256 ҳастай 8 256. Не. 8 256 22 500. 22 500. Уна ҷавоб додеса. Кемабай 01 01. Ҳол бес. Ана чӣ кун, ака? Ҳоз ана ака номра бинавис. Аввал номра бинавис, баъд ақибаш метро Сари Сино. Бинавис. Ина рақамоша ма закрепить менем, бародарон, 01 01 занг бизанед. Чи телефоне дар кора, доставка ба Тоҷикистон ба тамоми ҷора мерава. Ба YouTube бинавис ягони. Закрепить кардам. Салом, салом, бародаро. Чӣ намо телефоне дар кор боша, бачаҳо ҳастай. Гап зани, ҳозир ина мегирад, доставка ба роитун мекунад. Samsung A13 чанд сум? А13 О. 6500. Ҳо. 6500. 6,5 ҳазор. 6,5 ҳазор A13. Гиҷо да ё нами? Ина A13 чанда ина? Ина, бародаро. 6 ҳазора меша ина A13. 6 ҳазора мешава. Ин нава, но? Ё БУС астаре ранг чёткий. Ранг прическа. Он меброяд. Шурӯъ мешава. Нав мега. О, я дидам. Ай 10% мега нав, ай 100% 10% чи бурмада. iPhone 14 Pro Max дорум, батареи 88% мешава. Алиш кунем. Ба 16 Pro Max. Мега ки биёя, алиш сасани шавинем, алиш мекунем. Samsung 24 Ultra. Samsung 24 Ultra чанд сум? 24 Ultra 85 ҳазор. 24 Ultra. Ҳозир я сад чанд гуфтам ку? Не, iPhone. iPhone президент рӯй аст 28 сум. А, S24 S24 Ultra 85. 85 ҳазор. Ҷонибек Ганиев. Ягон каса хора. Хайкал, ай ҳама арзонаш чандай? Ай ҳама арзонаш бепул. Ассалому алайкум. Redmi 11 Pro Max. Ассалому алайкум. Redmi 11 Pro чанд? 11 Pro чандай? Redmi Note 11 Pro Ну. глобальный аст, 5G нав пачка 20500 рубл. 20500 рубл. Шунидӣ? Note 11 Раҷаби Pro-и Саид чи, Ваҳдат 08. Глобальный версия. 5G. Ассалому алайкум. iPhone 16 Pro Max 512 чанд сум бошад? 148 ҳазор. 148 ҳазор. Шодмон Як сола Давлатов. Гарантия. Як сола гарантиш қатӣ. Стекло, чехол, подарка. Салому алайкум, бародар. Ва алайкум Пока салом. чанд чи пока? Samsung A33. Покаш чи, нефаҳмидам. A33 17 ҳазор. Poco чанд гуфтасен? Samsung Poco ҳам. A15, A15 Samsung нав, як сол iPhone гарантия. 12 Pro или Pro Max. Аяла онҷо нависеста, як Кани? бачамон дуромадаги ҷавоб додеста ҳар чиза. Она навиштаи сода. Ответ додеста ҳамата родной. Ина на ответу додай сода, инам Фирӯз Гулов чи Гуломов навиштаи содай ту аяла. Раҳмат, ака, саломат бош. Чанд қаз даиф? Чанд қаз даиф бест? Э, место ки. Ҳа? Место. Чо кади? Бола чӣ? Алҳамдулиллоҳ. Хуб. Чӣ гап? Чо кади сари? Омасада? Сад. Ман яде телефон хонагиё да дар кор буд, барои Тоҷикистон рӯй кунӣ арзона гуфтам, мо рафтем, гуфтем омадам. Шурӯъ шуда, мӯи сар баромад. Ибни Сино сози берӯз бой дар қадом қавро мегардӣ ту? Сурат гир бо ту. Фирдавс кия сурат гирам? Ва алайкум салом, ки мобайл 01 01. Ҳамин марда гори. М? Дина агар ки боя мезад, як фондаш подарка. Вай, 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 сениш. Сениш нафаҳмидам. Дар куҷои ту? Ман дар Царицыно, дар ҳамин ҷой ки омадам, 0101, ки мобайл 0101 омадагим. Ина, ина, ки мобайл 0101 омадам, бародар. Тамом, инам телефон, ин ҳаминҷа Фирӯз нависед то айфон ту Samsung S10 чанд сумай? Samsung S10 ша бобо навис. 16 000, 15 000, 17 000. 16 000, 17 000, iPhone 15 ҳана А 15. Инам Фирӯз аялам нависа истода, онҷа бибине, бародаро, онамҷа модератор шумдагим. Ина сайти мо. Салом ва баракату, ака. Ҳамин бак беваздан видеоша чӣ хел шумода партоем? Чӣ? Чӣ? Чӣ партоем? Реклама кунем, баъд шароитш кадме мегам, шароитш хуб нест. Ҳамун рақамҳои корхона бачаҳо мегӯянд, ҳар як телефони хушрӯ нишон тия, нарху навоша маълумот. Инстаграм будро. Охир ҳамин инстаграми ҳамин Кемобайл 0101 будроe, ҳамаш ҳастан, бародаро, ҳама и телефонҳоро, ин ҳам телефонҳоро, ина, бародаро, ҳоҷум. Дар инстаграми ҳами Кемобайл 0101 бигирӣ, ҳамаш ҳастан, бародаро. Ина, хай, бо оста оста мерам. Ин ҳамиҷа Самсуну арзунак. Телефонҳо қимат, телефонҳо қиматш якҷоя не, ҳами қиматошо меояд. Ай у тарафи нархушаи параф ҳар як кадим я нишон додан метунам. Хай, ба қадри имкон нишон метем, бародаро. Ина, ина, чи айҷо нишон тем? Чи ина? 24 Ултра нав, ина, 24 Ултра нав, ина. Як хелша, ба худо, занг ин мекуши, ку боз занг мезана. Э, худо, тоба карами. Ина, бачаҳо, номерои корхонатон намедонем, ака. Номерои корхона 937 730, дар поён 0101 навиштагиам. И чӣ телефоне бо қад мешава, рост? Z Flip 5. Чанд сумай? 47 000 аю. Ина Z Flip аю, бо қавр бало, як қиёма телефон. Ман ҳама ёр нишон додам, як қиёма телефон, бачаҳо, ина тапидагия. Бобоҷон, дар дарди сар чӣ хел? Дарди сар надорам. iPhone 11 Pro, 12 Pro, 13 Pro, 14 Pro, ҳамёра нишон битӣ, кадмоан? Ҳами ина, бародаро, и 14 Pro аю, ина 14 Pro-ро нишон метим, ина, бародаро. Ай ҳамҷа. 15 Pro Max, 14 Pro Max, 14 Pro, 14 Pro, ина поён 13 Pro, 12 Pro, ина иҷа 15 Pro Max, иҷа 13 Pro Max. Серияди ҳаст, ай любой шакас ҳастан, ё де онам восстановленный нестан, если что. Ҳамааш заводское. Инстаграм дуроен, ке мобайл бизане, ҳамаш ба нархош задаги, родной. Любой хе модель ҳаста, любой хе телефон ҳаста. Uka, 1 000 so'm beribdi, Zaynaka 7,5 berdi. Borib kelishga pulim yo'qda, yetmay qoladi. Боз. Асма яка, бобоҷон. О, нархош ҳамаш задаги, брат, иҷа бисёри бадай. Ин ҳамҷа 14 Pro 256. 70 000. 70 000. 256 бо 14, 70 000. Бо рафтаги 15 Pro Max 200. Кадоми ҳастам, қазанг задистаги. Як кас нест, чанд занг мезанам. Иҷа, бародаро, се чор яда телефона. Ина ис, ай ис, ай пеш, ай мобайл, ай қафо. Мақсад, инстаграмон бидроен, ке мобайл бизане, ҳамаш ба нархош задаги. Любой модели, любой телефон мо. Брат, karta bor, a? Карта? Ha. Карта, карта нету, брат. Карта есть, у нас заблокирован. Что надо тебе? Siz o'zingiz tushunyapsizmi? Ha, tushunaman aka, nima? Kartaga pul tashlataman, 7,5 ming dokumentga olib tashlab beradi. Bo'ladi. Yozaveradi. Ha. Boshqa odam tashladi. Пулиш дар кора, бечора, ба фикрам. Шери нар Инстаграм будро, ке мобайл биза, ҳамаш ба нархош задагия. Иҷа миллион телефона. Ёзи акай Бобоҷон кор дора, ба фикрам, мерава. 35 30. Акай Бобоҷон. Наличка бечи kerak. Бародаро, Худованд хайртон тия. Мо омадем, ба қадри имкон нишон додем. Рақамош сета нӯ, чорта нӯ, 600, 101. Бибинед, ёки сета нӯ, 960, 01, 01 занг бизанед. Ҳоҷи, сад офарин ба ту, бародари академик. Ин қадар дар номи ҳақорат сабр мекунӣ, Аллоҳ сабр кунад. Ҳазрат Муҳаммад, Аллоҳ ҳамаро ба имомдин, Аллоҳ ҳамаро ба роҳ ҳидоят кунад. Ҳасбуна Аллоҳ ва неъмал вакил. Касе ҳақорат мекунад, рӯзи қиёмат худаш ҷавоб метиҳад. Худо нигаҳдор, бародаро. Занг бизанед, ки мобайл 01 01, аз метро Царицыно биё, иншоаллоҳ, ё ки телефон кунед, роҳӣ мекунанд. Панҷум выходи метро мебуро. Салому алейкум, дӯстон, Худо нигаҳдор. Якум этаж дай, шери худо хуб.